ноҳияи Исмоили Сомонӣ бинои баландошонаи истиқоматӣ дар кӯчаи Қурбон Раҳимов 46 каср 1. ҳолати насби қуттиҳои почта дар биноҳои истиқомативу ғайри истиқоматии шаҳри Душанбе. қуттиҳои почта аз рӯи тартиб дар даромадгоҳи бинои истиқомативу ғайри истиқоматӣ насб карда мешавад. бинокорон қуттиҳои поштаро баъд аз андозагирӣ дар ҷойи муайян дар баландии 1 метр 70 сантиметр дар баданаи девор маҳкам мекунанд. дар марҳилаи баъдӣ қуттиҳои почта мувофиқ ба миқдори хонаҳо рақамгузорӣ шуда, калиди он ба соҳибхона тақдим карда мешавад. қуттиҳои почта як шаклу ранг ва ҳаҷму андоза доранд. насби қуттиҳои почта дар тамоми бинову хонаҳои истиқоматии нав ва солҳои пешин сохта шуда пешбинӣ гардидааст. Сароясати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Душанбе лоиҳаи ангоравии қуттиҳоро омода, мувофиқа ва тасдиқ кардааст. мушаххас аст ки дар асоси талаботи супоришҳои меъморию банақшагирӣ зимни бунёди иншооти хизматрасонӣ ва хонаҳои истиқоматии бисёр ошёна дар шаҳри Душанбе бояд шароити сатҳи баланди зиндагии мардум дар мадди аввал гузошта шавад. бо инобати зарурати истифодабарӣ аз хизматрасонии почта ва бо мақсади ба танзим даровардани хизматрасониҳои поштавӣ 9 апрели соли 2020 таҳти рақами 235 қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар бораи насби қуттиҳои почта дар биноҳои истиқоматии ғайри истиқоматии шаҳри Душанбе ба тасвиб расид. иҷроиши қарори мазкур дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ мувофиқи нақша пеш меравад. мутахассисони корхонаи воҳиди давлатии манзилхизматрасони рақами 2 ноҳияи Исмоили Сомонӣ ҷиҳати иҷрои қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи насби қуттиҳои почта дар биноҳои истиқомативу ғайри истиқоматии шаҳри Душанбе бо тартиб додани нақшаи кории назаррас дар чандин биноҳои баландошонаи ҳудуди маъмурии худ қуттиҳои поштаро насб карданд. то имрӯз мо дар ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ насби наздики 800 хонаро дар кӯчаҳои Пушкин, хонаҳои 2, 4, 6, 8/13, Теҳрон 32, Шота Руставели 11, Бухоро 40, 10/1, якм гузаргоҳ Бухоро хонаи 10, Шотемур 57, Бохтар 46 ва Гурминҷ Завқибеков хонаи 8 блоки 4. инчунин кӯчаи Пулодӣ хонаи 43. дар маҷмӯъ наздики 800 ҳуҷра, аниқтараш 768 ҳуҷраро қуттиҳои почта насб кардем. бинои баландошонаи истиқоматӣ воқеъ дар кӯчаи Шотемури ноҳияи Исмоили Сомонӣ 176 ҳуҷра дорад. ҳамакнун соҳибмулкони 176 ҳуҷра дорои қуттиҳои почта мебошанд, зеро насб ва рақамгузорӣ кардани қуттиҳои почта дар ин бино ба анҷом расид. қуттиҳои поштае ки имрӯз мо дар биноҳои истиқоматӣ насб карда истодем, ин қуттиҳо бо сароясати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Душанбе мувофиқа карда шуданд, яъне ки аз рӯи ҳаҷм, шакл, ранг, андоза бояд ки ҳамашон ягона бошанд. яъне фарз кунем дар ноҳияи Сино, дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, дар ноҳияи Шоҳмансур, дар кадом як кӯчае ки набошад бояд ки ҳамашон ягона бошанд. аз ҷиҳати шакл, ранг, сифат, андоза бояд ки фарқияте надошта бошанд. дар ин замина хотиррасон мекунем ки тибқи талаботи меъёрҳои шаҳрсозӣ ҳар манзили истиқоматие ки мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад бояд бошандагонашро бо таваққуфгоҳи нақлиётӣ, майдончаи бозии кӯдакон ва дигар иншооти ёрирасон таъмин намояд. зиндагии замони шӯравиро дар биноҳои бисёр ошёнаи шаҳри Душанбе бидуни хизматрасонии почта тасаввур кардан ғайриимкон буд. дар назди даромадгоҳи ҳар бинои истиқоматӣ қуттиҳои почта арзи ҳастӣ дошт ва сокинон аз хизматрасонии он истифода мебурданд. ҳамакнун бо тасвиби қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи насби қуттиҳои почта дар биноҳои истиқомативу ғайри истиқоматии шаҳри Душанбе ин раванд дигар бора барқарор мешавад. дар қарори мазкур омадааст ки комиссияи давлатии қабули иншооти сохтмонаш анҷом ёфта ҳангоми қабули бинову иншоот бояд мавҷуд будани қуттиҳои почтаро ба инобат гирад.
нафароне ки ба сохтмони биноҳои баландошунаи истиқоматӣ сару кор доранд, машғули кор ҳастанд. мо қарор раис шаҳри Душанберо ба онҳо расондем ва онҳо худашон огоҳӣ пайдо карданд ки бе насби қуттиҳои почта комиссияи давлатӣ бинои онҳоро қабул намекунад. яъне ки минбаъд қуттиҳои почта ҳатмӣ мебошад барои тамоми биноҳои истиқоматӣ ва ғайри истиқоматӣ, новобаста аз шакли моликияташон. қарор раис шаҳро мо ба раисони маҳаллаҳои ноҳия дастрас намудем, яъне ки раисои маҳалла бо мардуми маҳаллае ки онҷо онҳо мутасаддӣ ҳастанд корҳои фаҳмондагӣ гузаронида истоданд. ояндаи наздик мо ният дорем ки хонаҳои заминиро бо қуттиҳои почта таъмин намоем. бинои баландошунаи истиқоматӣ воқеъ дар кӯчаи Пушкин 9 каср 13 ноҳияи Исмоили Сомонӣ 36 ҳуҷра дорад. акнун соҳибмулкони ҳар хонаи истиқоматӣ соҳиби қуттии почта ҳастанд. истиқоматкунандагон бовар доранд ки аз хизматрасонии он баҳравар мегарданд. мо хеле хурсандем ки бо аз нав қуттиҳои почтаро барқарор кардан ба мо осонтар мешавад. вақте ки мо дар хона нестем, назоратчӣ мебияду огоҳномаи моро дар ҳамин почта мемонад, мо гирифта пардохтро иҷро мекунем. қайд кардан ба маврид аст ки дар ҳоли ҳозир дарҳои даромади аксар даромадгоҳи биноҳои истиқоматии пойтахт рамзгузорӣ ва дохили даромадгоҳ бо камераҳои мушоҳидавӣ муҷаҳҳаз шудаанд. ин чораҳои таъмини бехатарии ворид шудан ба дохили бино имкон медиҳад ки қуттиҳои почта аз дасти харобкорон дар амон бошаду солиёни зиёд ба сокинон хизмат расонад. аммо паҳлӯи дигари мавзӯъ ин аст ки вақте дарҳои даромади биноҳои навбунёди пойтахт рамзгузорӣ шудааст, кормандони корхонаҳои коммуналӣ ё дигар сохторҳо чӣ тавр метавонанд вориди бино шуда огоҳӣ, даъватнома ва ё дигар мактубҳоро ба дохили қуттиҳои почта гузоранд? дар посух ба ин суол мутахассисон иттилоъ доданд, ҳар нафаре ки хат меорад, шахси мутасаддии бино дарро мекушояд. ҳамин тавр сокинон дигарбора барқарор шудани қуттиҳои почта дар манзилҳои истиқоматию ғайри истиқоматии пойтахтро аз ҳар ҷиҳат дастгирӣ мекунанд. қуттиҳои почтаро ба ҳамаи хонаҳо шинонда истоданд, барои ин ки дар вақти советӣ ҳамаи мо аз маҷаллаҳо ба воситаи ҳамин почтаҳои ҳуҷраҳомо истифода мебурдем. имрӯз боз гашта ҳамаи инро барқарор карда истоданд. мо шаҳрвандон хеле хурсанд ҳастем. аз дигар сокинон даъват мекардам ки иқдоми навро ҳамашон дастгирӣ кунанд. мутахассисон мегӯянд, қуттиҳои почта вақте дар тамоми биноҳои баландошона ва хонаҳои заминии истиқоматии шаҳри Душанбе насб мегардад, дар марҳилаи баъдӣ хизматрасонии он ба роҳ монда мешавад ки ин раванд ба маротиб сатҳи хизматрасониҳои коммуналиро беҳтар менамояд. мо бо бисёр нафарҳо ҳамсӯҳбат шудагием, яъне ки дар хориҷ буданд ё ҳастанд ё зиндагӣ мекунанд ё муваққатан рафтагӣ буданд. мо ба онҳо ҳамсӯҳбат шудем ки онҳо ҳам дар технология хеле пешрафта ҳастанд. фарз кардем аврупо ё ки амрико мегӯянд ки ҳамун қуттиҳои почташон то ҳоло насб кардагӣ ҳастанд. онҳо ҳам доранд вайбер доранд, шабакаҳои иҷтимоӣ ватсап доранд, имо доранд, телефони мобилӣ доранд, суръати интернети хеле баланд доранд, лекин қуттиҳошон ҳаст, яъне ки аз истифода беруншон накарданд. барои чӣ дар мо бояд набошад? яъне ки ба манфиати худи истиқоматкунандагон аст. талаботи шаҳрдорӣ аст, бояд ки ҳам қуттиҳо дар биноҳои истиқоматӣ насб карда бошанд. ва минбаъд кормандони соҳаҳои оби нӯшокӣ ё худ назоратчиҳои барқ вақте ки ҳамун огоҳнома оиди пардохти ҳаққи хизматрасониро бояд ки ба хонаи шаҳрванд барасонанд, метавонанд аз ҳамин қуттиҳое ки имрӯз мо насб карда истодем, аз ҳаминҳо истифода баранд. чӣ гуна? масалан вақте ки фарз кардем дар кӯчаи Пушкин хонаи рақами 6 ҳуҷраи рақами 22 расид, вақте ки огоҳномаша меоранд барои пардохт кардани фарз кардем истифодаи қувваи барқ, метавонанд соҳибхонаро халалдор накунанд ва ҳамун огоҳномаро оварда дар ҳамун қуттии ҳамун ҳуҷра монанд. соҳибхона мегирад, бурда худаш чикор мекунад, пардохт мекунад. тавре қайд кардем, насби қуттиҳои почта дар тамоми бинову хонаҳои истиқоматии нав ва солҳои қаблӣ сохта шуда пешбинӣ шудааст. айни замон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷараён дорад ва дар биноҳои боқимондаи истиқоматӣ давра ба давра қуттиҳои почта насб карда мешавад.
сардорони биноҳои истиқоматӣ воқеъ дар кӯчаи бухорои ноҳияи исмоили сомонӣ мегӯянд муҳимияти мавҷудияти қуттиҳои почта дар хонаҳои баландошёнаро ба истиқоматкунандагон мефаҳмонанд ва сокинон дар амал татбиқ шудани қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи насби қуттиҳои почта дар биноҳои истиқоматию ғайриистиқоматии шаҳри Душанберо ҷонибдоранд. ҳамин қиттиҳое ки барои хатпартҳоӣ, барои обу барқу ҳамин чизое ки меоянд хона ба хона нагардана дар ҳамин қиттиҳо партанд, одамо биён аз ҳаминҷа гирифта бурда мисол дар ҷои муайян пули худро супоранд. ин бо хеле беҳтар мешавад. дар даври шӯравиам ин чизо ташкил кардагӣ буд, одамо ба ҳамин вобаста буданд, метонистанд истифода мебурданд, хушҳол мешиданд. ҳозирам ки ҳамин кору сар шида мондан, дар ин хонаҳо ҳамсояҳо часпонданд, дар ин домои бухоро чил, бухоро да, мана бухоро да дроб як ба часпонданд, мана бухоро 54 да. ин акам навбат ба мо расидааст, ба мардум маслиҳат карда, яъне фаҳмондесем. дар ин замина соҳибмулкони биноҳои истиқоматию ғайриистиқоматӣ новобаста аз шакли моликият вазифа доранд ки ҷиҳати иҷрои талаботи қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи насби қуттиҳои почта дар биноҳои истиқоматию ғайриистиқоматии шаҳри Душанбе тадбирҳо андешанд. мо аз шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш мекунем ки вақте ки мо қуттиҳоро насб мекунем дар биноҳои онҳо, ба хурдсолон, ба кӯдакон, умуман ба нафароне ки аз берун дохили бино мешаванд, фаҳмонанд ки ино барои истифода бурдани ҳар як истиқоматкунанда аст, барои бозӣ ё барои кандан, барои харошидан, барои шикастан нестанд. вақте ки мардум яъне ки истиқоматкунандагон ҳаминора хуб истифодашона ба роҳ монанд, ман фикр мекунам ки ин ба фоидаи худи ҳамон истиқоматкунандагон аст. тавре аён ҳамон шуд иҷрои қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар бораи насби қуттиҳои почта дар биноҳои истиқоматию ғайриистиқоматии шаҳри Душанбе ки санаи 9 апрели соли 2020 ба тасвиб расид, дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо суръат ва бо як масъулияти баланди шаҳрнишинӣ ба роҳ монда шудааст. насби қуттиҳои почта дар биноҳои истиқоматию ғайриистиқоматии ноҳияи Фирдавсӣ рӯзи наворбардории мо дар маҳаллаи Равшангарон ҷараён дошт. дар ин маҳалла ду навъи қуттиҳои почта мавҷуд буд ки ҳар намуди он ба гуфтаи масъулин бо сароясати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Душанбе мувофиқа карда шудааст. дар биноҳои баландошонаи истиқоматӣ агар қуттиҳои почта мувофиқ ба рақами мушаххаси ҳуҷраҳои зист рақамгузорӣ гардад, дар маҳаллаҳо ин кор бо тарзи дигар иҷро мешавад. азбаски манзилҳои зист дар маҳаллаҳо худ рақами мушаххас доранд, қуттиҳои почта рақамгузорӣ карда намешавад. рақами қуттиҳои почта дар хонаҳои истиқоматии маҳаллаҳо ҳамон рақами манзили зист аст. روزی که قرار شهر برآمد زیاده از 50 دانه پشته‌ها نصب کردیم در محلمون. این کارا دوام دادیم. یک خیلی ساکنین محله خداشون پشت فرمایش داده، خداشون وارد چسبانده هستن. یک خیلی ما خودمون با طریقی من چیزی دیست فرمایش میتیم میبرن تقسیم کرده دادیم. گزیت من از 32 اندازه 32 سانتی متر، این 38 40 سانتی متر بسیارتر حاضر این قطعه پشت برای همین چیپتای برق، چیپتای من پرتو همین آب ضرور. صاحبخانه مثال کاربر نیست، قطعش میپردازد بگاهی میبرد میبیند، قطعش شده میبیند که چیپتا آمادگی میبرد پرداخت میکنه امانت بانک بر. چیزی خوب است. خانه به حسد نیست، یک خبر می، یک خط می، یک دعوتنامه می آورد، مثلا پشتا میپرد بگاهی میبرد میگیرید. دروازه شما مثلا تق تق کردن ضرورت ندارد. همسایه هم بی‌ضابطه نمیکنید، وارد پشتا میپرید میرید. بسیار خانه من چیزی که دیدید کامera دارد، همه آدم وارد پرتگان میبیندم کامراش که بعد بگاهی آمده. صاحب خانه ҳангоми наворбардорӣ дар маҳаллаҳо мушоҳида кардем ки баъзе дарвозаҳо ки дар замони иттиҳоди шӯравӣ истеҳсол карда шудааст қуттии почта доранд. он соҳибмулконе ки дар дарвозаҳояшон қуттии почтаи коршояам доранд метавонанд аз он истифода намоянд, яъне онҳо ба насби дигарбораи қуттиҳои почта ниёз надоранд. ҳамакнун аз ин баъд ба дарвозасозон ҳам зарур аст ки дар тарҳи сохти дарвозаҳо қуттии почтаро низ ба инобат гиранд. дар заминаи иҷрои қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи насби қуттиҳои почта дар биноҳои истиқоматию ғайриистиқоматии шаҳри Душанбе, истиқоматкунандагони биноҳои бисёрқабата воқеъ дар кӯчаи соҳилии ноҳияи Фирдавсӣ ҳам бо қуттиҳои почта таъмин шуданд.
масъулини сохторҳои марбутаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи фирдавсӣ дар бинои кӯчаи соҳилӣ 1 65 адад ва дар бинои бисёр ошёнаи кӯчаи соҳилӣ 2 63 адад қуттиҳои почта насб карда калиди онро ба соҳибмулкон тақдим намуданд. бинои навбунёди истиқоматӣ дар кӯчаи неъмат қарабоев 76 каср 5 40 ҳуҷраи истиқоматӣ дорад. насби қуттиҳои почта дар ин бинои бисёр ошёна пурра татбиқ гардидааст. дар ин замина ёдрас мешавем ки қуттиҳои почта дар манзилҳои истиқоматӣ аз ҳисоби соҳибмулкон харидорӣ ва насб карда мешавад. зеро дар асоси қарори раиси шаҳри душанбе дар бораи насби қуттиҳои почта дар биноҳои истиқоматию ғайриистиқоматии шаҳри душанбе соҳибмулкони биноҳои истиқоматию ғайриистиқоматӣ новобаста аз шакли моликият вазифа доранд ки ҷиҳати иҷрои талаботи қарори мазкур тадбирҳо андешанд. дар ҳудуди ноҳияи фирдавсӣ шаҳри 46 дар кӯчаи соҳилӣ 1 ва 2 бинои 65 ҳуҷра аз қуттиҳои поштавӣ таъмин карда шуд. дар соҳили 263 та ба қуттиҳои поштавӣ таъмин карда шуд ва дар кӯчаи неъмат қарабоев 76/5 бо 40 ҳуҷра ва 40 та қуттии поштавӣ таъмин карда шуд. мутаассифона иҷроиши қарори раиси шаҳри душанбе дар бораи насби қуттиҳои почта дар биноҳои истиқоматию ғайриистиқоматии шаҳри душанбе дар ноҳияҳои Сино ва Шоҳмансур ба таври лозимӣ татбиқ нагардидааст. далели чунин бардошт ин ба таъхир гузоштани ҳамкорӣ бо телевизиони Душанбе оид ба иҷрои корҳо дар самти насби қуттиҳои почта мебошад. умед бар он мекунем ки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияҳои Сино ва Шоҳмансур рӯзе вақт ёфта қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи насби қуттиҳои почта дар биноҳои истиқоматию ғайриистиқоматии шаҳри Душанберо дар амал татбиқ намуда иҷроиши онро дар минтақаҳои марзию маъмурии худ таъмин менамоянд.